ҳукумати ҷопон вакили пешини маҷлиси намояндагони Тоҷикистон Олимҷон Салимзодаро бо ордени Тӯлӯи Офтоб қадрдонӣ кард. Ин яке аз ҷоизаҳои асосии Ҷопон буда барои дастовардҳои барҷастаи ҳарбӣ ва мулкӣ дода мешавад. дар изҳороти сафорати Ҷопон дар Тоҷикистон гуфта мешавад, ки нишони давлатии Ҷопон ба Салимзода барои саҳмаш дар таҳкими равобити байни ду кишвар дода шудааст. Тохишито Аики, сафири Ҷопон дар Тоҷикистон, дар расми тақдими ҷоиза гуфт, Олимҷон Салимзода ҳамчун раиси гурӯҳи дӯстии байни парлумонии Ҷопон ва Тоҷикистон барои таҳкими муносибатҳои дуҷониба ва рушди табодули байни парлумонии Ҷопон ва Тоҷикистон саҳм гузоштааст. Олимҷон Салимзода дар бораи саҳми бузург дар паҳн кардани дониш дар бораи Ҷопон ва фарҳанги ҷопонӣ аз номи императори Ҷопон сарфароз мегардад. Олимҷон Салимзода 16 сол вакили маҷлиси намояндагон ва 10 соли дигар ба ҳайси раиси гурӯҳи дӯстӣ ва ҳамкорӣ бо парлумони Ҷопон кор кардааст. Вай мегӯяд, рушди ҳамкориҳо бо Ҷопон бештар ба манфиати Тоҷикистон будааст. мо дар мавриди таҳияи қонун омӯзиши таҷрибаи бисёр бою рангини ҳамкасбони ҷопониамон хеле чизҳоро барои худмон дарёфт карда будем. албатта ҷои омӯзиш дорад истифода бурдани таҷрибаи парлумонии чунин кишвари мисли Ҷопон ҳам дар бахшҳои сирф. Олимҷон Салимзода аз Тоҷикистон дуюм нафаре аст, ки бо ҷоизаи Тӯлӯи Офтоб қадрдонӣ шуд. пеш аз ӯ ин ҷоизаро ба Талбак Назаров, вазири собиқи корҳои хориҷии Тоҷикистон дода буданд. нишони Тӯлӯи Офтоб бо ситораи тилло ва нуқрааш аз соли 1875 тақдим мешавад.